Шавед, лаънатиҳо, бешарму беҳаёҳо. Дар берун чӣ? Нилгун, Нилгун! Лаънати хуб бар саратон, шармандаҳо! Нилгун, ҳазрат, аз паси ман пинҳон шавед! Касофатҳо, шумо барака. Саратонро хам кунед, набардоред! Ака, ин чӣ гап аст? Чӣ гап? Хам шав! Исто, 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 ман берун мебароям. Истед, ака, набароед, илтимос, истед. Аз овозашон маълум аст, ки хеле зиёд аст. Дидан намехоҳем. Гум шавед аз ин маҳалла. Ака, ака, саратро поён кун. Бешарафҳо, лаънатиҳо, нагурезед, инҷо биёед! Нагурезед, инҷо биёед! Буздилҳо, нагурезед! Агар мард бошед, дилу гурда дошта бошед, назди ман оед, беномусо! Филми Азиз Саймуродов. Падар, ман аз шумо як илтимос дорам. Рафиқам Эраҷ бемор шудааст. Фидокорӣ барои дӯст. Ба ҷарроҳии дӯстам ёрӣ медиҳед? Ту девона шудаӣ? Ман пули ҷарроҳии рафиқатро диҳам? Меҳр ба варзиш, усулҳои муҳорибавӣ. Сагбачаҳояшро ҷамъ кардааст. Ман худи ҳозир рафта, ба чашмонашон ҳаёти ширинашонро нишон медиҳам. Талош барои ҳақиқат. Ташаккур, писарам, ки дар вақташон, вагарна писарамро аз даст медодам. Дар давоми мусобиқа. Ман дар ин мусобиқа танҳо барои рафиқам иштирок намудам. Ба ин бовар кардан номумкин аст. Муқобилият бо рақибон. Варзиш ба ту ягон фоидае намедиҳад. Ҳушу хаёлат ба варзиш шуда, дастҳоятро низ фаромӯш. Аммо ӯ ба мақсадаш расид. Майлаш, боз аз он беақлӣ накун. Ба наздикӣ аз тамоми нуқтаҳои фитафурӯшӣ дастрас намоед. Дӯсти ҳақиқӣ. Вақте ки кӯҳистон бо таровату шаҳомати худ нерӯ ва тавон мебахшад, вақте ки дар вуҷуди кас ҷавҳаре аз ҳунар нуҳуфтаасту рӯ мезанад, вақте ки роҳи ҳунари падарро духтари ноз идома медиҳад, вақте ки эҳсос мекунӣ, ки фурсат фаро расидааст, муҳаббат афзуну қалбҳо саршор мегардад. Нишонаи Рустам, Алайёр. Алайёр.